алейкум ака. Салом алейкум. Акаҷон, ҳамон телефонам зарядаш тамом шида. Телефонтон наметавонед як ҷо занг занед? Не, браҷон, ман телефон наметавонам. Неки таксофон ҳаст инҷа. Бин, пишти таксофон аст, бин инҷа. ба мисли ман ҳазорҳо нафаре ҳастанд ки ба шаҳри душанбе меҳмон шуда меоянд ва ба ин мушкилӣ дучор мешаванд, ҳол он ки аҳолии душанбе наздики 1 миллион нафар аст. ин дар ҳолест ки агар телефонашон заря надошта бошад ва ё худ телефон надошта бошанд, дар ин ҳолат чӣ кор кунанд? дар қисме аз истгоҳҳои нави пойтахт Тоҷиктелеком таксофон насб кардааст, вале онҳо кор намекунанд. Вайрон шуданд? Не, зеро то ҳол мо надидем кор кардани онҳоро. Ва саволи беҷавоб ҳам ҳамин аст. Модоме ки таксофонҳоро фаъол намекунед ё кор намекунанд, чаро онҳоро барои асабӣ кардани мардум дар истгоҳҳо мегузоред? чанд давлатере ки берун аз Тоҷикистон рафтем, бо он ки суръати баландтарини интернет доранд, яъне кори мобилишон хеле ба суръат аст, вале таксофоношон то ҳолам дар шакли муосир фаъол аст. ва манам дар кӯчаҳои Душанбе шакли нави таксофонҳоро дида хеле хурсанд шудам, вале бо гузашти 2 сол ҳанӯзам ин таксофонҳо ки шояд бо маблағҳои зиёд аз буҷаи кишвар харида шудааст, то ҳанӯз фаъол намешаванд. Намедонам барои чӣ, ва ҳамин сабаб шуд ки ман ин мавзӯъро пайгирӣ кардам, чун як шаҳри фарҳангӣ, як шаҳри пешрафта, як шаҳри дунявӣ дар баробари доштани суръати баланди интернету мобилу компютеру ноутбук ин чизо ҳатман ин таксофонҳо бояд бошад. мо нафаронеро ки телефонҳояшонро ба як роҳгузар, як роҳмонда, ба як роҳ гумзада, ба як муҳтоҷи занг ба дӯст намедиҳанд, санг заданӣ нестем, зеро ба ин ҳақ надорем. танҳо зарур мешуморем ки бояд дар кӯчаҳои пойтахт таксофонҳо фаъол бошанд ва сокинону меҳмонони корафтода бемамоният бо нафари лозимияшон суҳбати телефонӣ дошта бошанд. маҳз дар ҳамин шабу рӯзе қарор дорем, агар дилхоҳ нафаре ки батарияи телефонаш хомӯш шававу бихоҳа бо касе тамос бигира, хусусан дар ҳамин шабу рӯз касе ба касе бовар намекунад, телефони мобилиша наметиҳад. ба ҳамин хотир хуб мешавад ки ино истифода шавад. буга ки телефони ман хомӯш шуд, ман дар фалон нуқта интизор ҳастам, яъне фикр мекунам хеле зарур аст буданаш. мушкил ин аст ки мо бо ҳузурамон дар хадамот ташриф меорем, вале наметавонем бо оно алоқа дошта бошем ки ба суоламон ҷавоб гирем. пас чӣ расад ба суръати интернети ин хадамоту ба суръати ба сифати хизматрасонии алоқаи ин хадамот дига мо бо ҳузурамон наметавонем маълумот бигирем. мушкил аз ӯ суръати интернету ин чизошо дига нагем. ҳарфи охире ки ман мехоҳам бигӯм, мушкил дар маъмурияти ин ниҳод аст ки бо гузашти чанд сол инқадар интиқод мешавад, ҳанӯзам роҳи ҳалли масъала нест. дар дил хоҳ самт, хоҳ интернет, хоҳ таксофон, хоҳ телефонҳои мобилӣ, хоҳ ҳар чизи дигар. бисёр хуб мешавад агар дар ҳамаи истгоҳҳои наву замонавие ки кӯчаҳои Душанберо зеботар карданд, таксофон насб шавад. таксофонҳое ки фаъол бошанд, таксофонҳое ки бо танга, пули коғазӣ ва корт истифода бурданашон мумкин бошад. таксофонҳое ки аз рӯи дақиқа нею аз рӯи сония ҳисобӣ шаванд.